ҷашни байналмилалии Наврӯз яке аз маросимони писандидаи ҷаҳониён буда, бо сифатҳои башардӯстонаш аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун дастоварди камназири фарҳангии умумиинсонӣ пазируфта шудааст. Он бо хусусиятҳои писандидааш, ки некию накӯкорӣ, хӯрамию хушҳолӣ, шодмонию нишод ва саодату пирӯзиро талқин мекунад, машҳури олам аст. Дар ноҳияи Муминобод ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулину сокинони ноҳия ва меҳмонон дар сатҳи баланд бо шукӯҳу шаҳомати ба худ хос таҷлил карда шуд. Нахуст меҳмонон аз намоишгоҳ дидан намуда, бо дастранҷи деҳқонону косибон, зардӯзону гулдӯзон, дуретгарону оҳангарон ва варзишгарон изҳори миннатдорӣ намуданд. Бояд гуфт, ки сокинони ноҳия дар тантанаи ҷашни Наврӯз дастархони идона густурда, тамоми суннатҳову анъанаҳои ҷашни Наврӯзро пешкаши иштирокчиён гардониданд. Ба ифтихори таҷлили сазовори ҷашни Наврӯзи оламафрӯз инчунин бозиҳои миллии варзишӣ оид ба гӯштингирӣ, дастхобонӣ, бандкашӣ ва дигар бозиҳои хоси ин минтақа дар байни наврасону ҷавонон доир карда шуд. чун ба таърихи Наврӯз назар меафканем, мебинем ки рукунҳои наврӯзӣ хеле ва хеле зиёданд ва имрӯз рукунҳои наврӯзӣ бо ташаббус ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат рангу ҷилои тоза гирифтаанд. дар як гӯшаи майдон агар ҳунармардон ба рақсу бозӣ машғул бошанд, дар гӯшаи дигари майдон кӯдакон бо бозиҳои миллӣ машғуланд ва шукрона мекунем, ки имрӯз рукунҳои наврӯзи ватани мо ҷаҳонӣ шуданд. мардум якдигарро бо забони ноби тоҷикӣ хуш омадед ба наврӯзгоҳ, наврӯз муборак. зимни баргузории чорабинӣ бо шукӯҳи идона иброз гардид, ки ҷашни Наврӯз ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва сиёсати фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тамоми хусусиятҳои таърихию фарҳангиаш эҳё гардида, ба ҷашни маҳбубу дӯстдоштаи ҳамагон ва рамзи худшиносию ифтихори миллӣ, ваҳдату ҳамдилии мардум ва пайванди наслҳо табдил ёфтааст. таъкид шуд, ки Наврӯз ҷашни ваҳдату ҳамбастагӣ ва худогоҳии миллӣ мебошад. Бо талошҳои пешвои миллат, Наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифта, соли 2010 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид чун ҷашни ҷаҳонӣ эътироф шуд. имрӯз Наврӯз дар Тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил гардида, бо унсури муҳиму худшиносӣ, ваҳдат ва фарҳанги миллӣ табдил ёфтааст. дар даврони истиқлоли давлатӣ анъанаҳои асили Наврӯз эҳё шуда, ба насли нав чун рамзи тамаддун ва ҳуввияти миллӣ муаррифӣ гардидааст. таъкид гардид, ки Наврӯз гувоҳи қатъӣ аз асолати миллии тоҷикон буда, оғози корҳои нав ва тасмимҳои тозаандешиҳову тозакориҳост. Наврӯз ба миллати тоҷик иртибот дошта ва бо бузургии худ ҷаҳонӣ шуд. гуфта шуд, ки ҷашни Наврӯз аз эҳёи табиат, ғалабаи гармӣ ба сардӣ, баробаршавии шабу рӯз, оғози кори деҳқон ва ҳазорҳо амали неки дигар дарак дод. ҳамагонро ба покию меҳанқаринӣ, ки баракати рӯзгор аст, даъват менамояд. Наврӯз ҷашни таърихӣ мебошад. Он нақши муҳимро дар таҳкими сулҳу субот мегузорад. анъана ва расму оинҳои он дар худ фарҳанг ва анъанаҳои волои башариро инъикос менамояд. чорабинии наврӯзиро барномаи фарҳангию фароғатӣ иборат аз суруду таронаҳои баҳор, наврӯз ва сулҳу дӯстӣ идома бахшид. ҳамагон якҷову бо ҳам хушию хурсандӣ намуданд. Қамардин Ҳусейнзода, Азамат Сафарзода, ноҳияи Муминобод, Ахбор.